моза ва Марьям алзиёдӣ мекӯшанд вазни бештар бардоранд. онҳо бо тими паралимпии амурати муттаҳидаи араб оид ба пауэрлифтинг ба тоҷикистон омаданд. инҷо барои мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон омодагӣ мебинанд. ин хоҳарон ҳарду маълуланд. моза 24 ва Марьям 21 сол дорад. ҳадафашон роҳ ёфтан ба бозиҳои олимпии Токио мебошад. барои расидан ба ин орзуяшон қолабшиканӣ карданд. аввал хонаводаамон ва дигар наздиконамон мегуфтанд ки шумо духтари мусалмон ҳастед, шарт аст ба чунин варзиш рафтанатон. мо мегуфтем байни мову дигар духтарон ягон фарқ нест. мо мехоҳем нишон диҳем ки духтарони амурати муттаҳидаи араб ҳам метавонанд ба дараҷаҳои баланди варзишӣ расанд ва ба давлати худ хизмат кунанд. волидайни моза ва Марьям аз ҷомеаи суннатӣ ва мазҳабианд. дар ҷомеаи амсоли амурати араб зан ҳуқуқи камтар дорад. моза ва Марьям дар гӯшаи танҳоӣ зиндагии якранг доштанд. зиндагии моза ва Марьям баъди мулоқот бо як зани тоҷик тағйир ёфт. ин зан ҳамсари Толеъ Холназаров вазнбардори тоҷик буд ки эшонро ба варзиш тарғиб кард. ҳамсари мураббиямон дар мадраса ба мо дарси тарбияи ҷисмонӣ медоданд ва як рӯз ба мо гуфтанд ки ба клуби варзишии мо пайваст шавед, варзишгари номӣ ва сатҳи байналмилалӣ мешавед. мо ба клуб омадем ва ба мо маъқул шуд. ҳама бо мо эҳтироми хоса доштанд ва аз ҳамон вақт тамринро шурӯъ кардем. Толеъ барои машқ додани тим ба амурати араб даъват шуда буд ва ӯ барои ташкили тими варзишгарон номзад ҷустуҷӯ мекард. 5 сол қабл мо сар кардем, мо шурӯъ кардем ба кор. ду та духтаре ки хонумам аз мактаб онҳоро пайдо карданд, аз рӯзи аввал шурӯъ кардем. инак яктоаш чемпиони ҷаҳон аст байни ҷавонон, дуюмаш дар ҷоми ҷаҳон ҷои дуввум гирифт. апа ва хоҳар ҳастанд. моза ва Марьям аввалин бор соли 2014 санги варзиширо бардоштанд. дар ин 3 соли тамрин тавонистанд ба унвонҳои баланд мушарраф шаванд. ҳоло тавони бардошти вазни аз 80 килограмм зиёдро ҳам доранд. Марьям бо аробачаи маъюбӣ роҳ меравад. ӯ қаҳрамони ҷаҳон аст. дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон байни ҷавонон дар Дубай мақоми дуввумро ишғол кардам. як сол баъд аз вай дар қаҳрамонии ҷаҳон дар Лондон ҷои аввалро гирифтам. рӯҳияи солим ва иродаи қавӣ моза ва Марьямро ба ин намуди варзиши сангин овард. ҳар рӯз талош мекунанд то аз дирӯз вазни бештареро бардоранд. ман аслан худамро маълул эҳсос намекунам. мисли одамони солим ҳастам. бароям ягон кор имконнопазир вуҷуд надорад. ҳатто метавонам аз одамони солим ҳам бартарӣ дошта бошам. мо ягон монеаи психологӣ надорем ва фақат ба пеш ҳаракат мекунем. моза ва Марьям имкон доранд аввалин бонувоне бошанд ки ба амурати муттаҳидаи араб медали паралимпиро аз рӯи варзиши пауэрлифтинг баранд. Толеъ Холназаров мураббии ин тим мегӯяд потенсиали ин хоҳарон барои роҳ ёфтан ба бозиҳои олимпии Токио басандагӣ мекунад.